IT.tg روزی توی تو روزی مرگی ما بود، آخران دیدارمون، آخران رزاندن اشکای چشممون، آخران نگاه، آخران سلفیامون. خیلی مفتونم خوشبختی تا میخوام جونی من. بخیر 1161 سلام مفتونا мегаи дили шикастам норози рафтум ба туид бо баи тани хастам надида олма ҳичка ки да бугу мадад ма нафаҳмидад ма на дӯсту на охи бо душман ма худум хидмаки мафтуни ма бо бархаст дора ма да гуфтам дугонаот ки орзуи тура дора неки ту надиди ашкои чашмакои мара ба хандаи дурунаки сӯзонди ту ҳаёти мара гуфтам пацано биқа беха хитату марди ҷураи бала болум чӣ бадту карди номардӣ ҳаёт ма сӯзонди ба як гапи гуфтагӣ наи тишид наи ма хусанди ту ба кори кардагӣ агар ту намешидӣ мо ҳарду мешидем якҷо уро гусел накардам меоварду ма хонамон неки нашид дохи бурдан ҷони мара бо ба фатам мафтуна ту ғам нахир мехирум ма доим ғамта ба чашми гирён ба дили нолон биромади таи хона беха ҷону доим китоби дарди тура мехона ҳо доим бо китоби дарду ғама да байни қаҷуроҳом сарум да пеши ту хама кам будагӣ дориму куҷо шудану қорзуҳо яктаеву якта мемонӣ да байни қадухтаро туфае ки кардумуд бумону шама вақти да дастуд маношувае ки вақафо намеша бигирум ай дастуд ма тура гуфта будум ждат ки миёма ба қариби апаҷон чо карди орзуи кӯдакираи ма дур карди аввал дарозӣ буди ки ӯ бишавам сари ма охир да омадам мафтуна дур карди таи ма очаҷонум қатъи жда доштем о 1 декабра фатаи танаи ӯ мешава ки кафани ма мафтуна рафти ба рафтану дай ма канди ту хита ҳаёт ма сӯзонди ту охи эй ҷонуму эй духта ҳаёти навозуи наву шавҳари ояндат ай худо зорам мекунам ки ӯ ака хушбахт гардонад мара мерам ғарибӣ набинум гуфта оли хонатона чо кунум охир дигар набинум ма қадаки ба зефта румолбандиву бо қадамакои ба манета ояндата биқа бирор ба синиш хандай ба зефта хаяку мафтуна ҷон мора каданай ҳам ҷудо хушбахтита мехоҳам нигаҳбонут боша худо ба чашми гирён ба дили нолон биромади таи хона беха ҷону доим китоби дарди тура мехона ҳо доим бо китоби дарду ғама да байни қаҷуроҳом сарум да пеши ту хама кам будагӣ дориму куҷо шудану қорзуҳо яктаеву якта мемонӣ да байни қадухтаро туфае ки кардумуд бумону шама вақти да дастуд маношувае ки вақафо намеша бигирум ай дастуд кам будагӣ дориму куҷо шудану қорзуҳо яктаеву якта мемонӣ да байни қадухтаро туфае ки кардумуд бумону шама вақти да дастуд маношувае ки вақафо намеша бигирум ай дастуд